mana az dehai Qumsoy asli mudiri sho'ba hukumat shahri Panjakin oid ba javonho mana ma'mula palo deyi faramana as gir راست جان است من کبود هست پارتی کبود باز böyle çılgın kulübüklemiş ha. اصلا خالی Vallahi git o. Romanlıkta fışkırıksın.
그냥 해. 만나고 싶어. 오늘 더 돼? 오늘 더. 빠져 더. خورساندی کردی من که همین اسکول یک
سلطان با تخلص زرافشان پهلوان افراسیاب شاهزاده 102 یک تکو حسبی حاجی سلطان با نام زرافشان سرفشانی زرافشان از من است سربلندی بدخشان از من است کفر هستم کسارانی بلند افتخاری کساران از من است با من میگم آب رای مردمی پنجه کنده از بانومی زرافشان برداشت زرافشان درشان بسیار بینم که اوی برهان نسیج نقشه اسبی همه آوری بردارنده از نام فیدراسیون مردم شخصا محترم شما چایان و بای برهان یک تا چی بود خلیل توفه تینا Ne? Akika? Solim boşum bu. یک کشیده چینی خواهی شما چینی فهمیدی ماشین ها چینی ماشین گیرید تو ماشین بگیرید من بیام بودایی من کرده
беҳтарин паҳлавонои Водии Зарафшон ҷияни Бурҳон паҳлавон, шогирди Афросиёб паҳлавонанд. Лоиқ паҳлавон ҳастанд. Мана имрӯз охирон бузкашие буд ки дар Водии Зарафшон шуд дар соли 2022. Лоиқ паҳлавон чӣ гуфтагӣ ҳастед барои мухлисои худатон? Ман фикр мекунам паҳлавоне ки аллакай 10 солин баровардагӣ ҳастед. Зиёда 10 солин баровардагӣ ҳастанд. Манам яке аз мухлисои ҳамин бародари азиз ҳастам. аҳсан мехонам бигзорам мехест паҳлавонҳо бисёр шаванд номбардории ватан. Фақат аз шумо якта савол дошам. Дар бузкашӣ чӣ найрангҳо аст? Чӣ секретҳо? Секретҳои бузкашӣ хеле бисёр аст. Хай то дарои дурнаш намефаҳмед вообще. Дарои дурнаш табиқ Аз он дора? аз онаш хеле қиин. Чӣ гуфтагӣ ҳастед дар бораи Лоиқ паҳлавон? من گفتم که لایق آینده درخشان انتظار است. لایق پهلوانی جوان است. لایق خواننده سنی 10 است 11 گذشته است. خدا خواهد در 3 سال پس 3 سال بعد در همین دوره ها لایق همین پهلوانا اصل خانم بید. سمجید می؟ Лоиқ паҳлавон муваффақият шумо ба Rahmat саломат кам. мешавад. Номбардори мухлисо фақат дастгирӣ. номбардори Водии Зарафшон. Саломат бошед. Раҳмат. дӯстони азиз, ана бозии бузкашӣ ҳам ба анҷом расид. Мехостам дар охири ҳамин бузкашии соли 2022 як чизро эълон кунам ки ана корҳои мо ҳам сар шуд ба деҳаҳо рафтану муаррифӣ кардани деҳаҳо. ҳар як кас метавонад ки дархост кунад деҳаи худашро, минтақаи худашро, шаҳри худашро. мо ҳатман рафтану навор мекунем худо хоҳад. баъда мехоҳам як эълон кунам ки бародари азиз Ҳусейнҷон Нуриддинов аз канали Фикри Шумо кам кам бо фаъолияти чиптафурӯшӣ фаъолият карда истоданд. рақамҳошон дар зери экран мешавад. аз ҳамин шахс харидорӣ кунед, аз номи мо салом гуфта бошед ки ҳамин реклами мо я результати худашро доданаш муайян шавад. билетҳояшон арзон аст. баъдан наворҳои моро пайгир бошед дӯстони азиз. акнун мо сар мекунем навор карданро ву аз тамоми деҳаҳо маълумот доданро. барои мо барори кор барои шумо бурдориҳо хоҳон ҳастанд. дӯстони азиз, панотон ба худо. баъзан солимҳоро шояд хато кардам, баъзе номҳои паҳлавонҳоро шояд хато кардам. аз шумо беҳад зиёд узр мехоҳам, зеро ки ҳамаи муспед карда нависта намешавад.